Ҳаматон салом алайкум, дӯстони азиз. Шумо дар канали Таҷа Авто қарор доред. Бародаро, мана имрӯз сари вагон омадем. Нарху навои мошинаро аз сари вагон ба шумо нархушо гуфта мегузарем, бародаро. Лайка бизанед, видео поделиться кунед, чӣ хел мошин дарка бошад, дар комментар нависед. Мо комментариҳо хонда, аз комментари ҳамун мошинаро ба навор мегирем, бародаро. Рафтем. Официальная регистрация в Москве. Регистрация. Продленная регистрация через МФЦ. Напишите на WhatsApp. Имеет большой стаж в Москве. Ина, бародаро, марҳамат, Kia K5 соли 2015, мотораи ду меша. Мошин вагони, бародаро, вагон нав фуромад. Нархши 130 ҳазор сомон ҳисобдаям соҳибаш. Иноз як дурнеси нишон метиҳем. Нигоҳ кунед, бародаро. Так, коробка автомат, старт стоп, монитор, сиденьош лифт, память сидений, стеклоподъемник, ҳама навор дора, бародаро, панорама. Панорама, бародаро. Ина, бародаро, мошинаи вагони фуромдагӣ. Марҳамат. Яхти лайка мезанем, бародаро, видео поделиться мекунем, чӣ мошина куша дар комментар менависем, ҳатман мо ба навор мегирем. Ина, бародаро, яхти дига К5 соли 2014, нархи 120 ҳазор сом гуфтасям. Нафаҳмдам. Бародаро, марҳамат, Hyundai Avanta соли 2015 будар, мотори 1.6, ҳолати балонош хуб, мошин вагон, бародаро. Чорта электропакет, мультирул, коробка автомат, салонош кожа, бародаро. Сидинош лифт набудааст, ручной будааст. Монитор дора, бародаро. Нарх чанд гуфтид, ака? 105 000 сом гуфтиян. Мошин бо савдо мешавад, бародаро. Нометон моним метавонед, ака, номе? Нометон. 684 ду 92 кия? 92 684 ду. Харидор бошад, марҳамат, бародаро. Бародаро, марҳамат, Hyundai Avanta соли 2014, мотораи ду, бародаро, бензинӣ. Мошин авзол мекунам, бародаро, хушрӯ нигоҳ кунед. Мошин вагони ҳозир фуромдагӣ, бародаро, дута дарай без ключови дасту, чор электропакет, мультирул, коробка автомат, салонош кожаный салон, бародаро, старт стоп, сиденьош лифт, память сидений, электро боковинкошам будааст. Нарх чанд гуфтааст, дека, ина? 115 000. Нархише 115 000 гуфтиян. Hyundai Sonata, бародаро. Унҷа Аванта гирифта будам. Аванта гуфтиям инам. Нархша, бародаро, 115 000 сомон гуфтасиям, мошин боз савдо мешавад, бародаро. 280 42 рақами телефон барои маълумот, бародаро, ҳамин номерда занг мезанед, боз савдо кара мегиред. 115 000 сом гуфтиям. Бародаро, марҳамат, Hyundai Sonata соли 2015, мотораи ду, айна мотораи ду мешавад, бародаро. Мошин авзал мекунем, бародаро, хушрӯ нигоҳ кунед. Ина сари вагон, бародаро. Дута дарай без ключҳои дасту, бародаро, чор электропакет, мультирул, коробка автомат, салонош кожа, бародаро, старт-стоп, монитор, сиденьош лифт, память сидений, бародаро. Ҳолати салонаш. Рафтамошка ҳамаш айме? Рафтамошка шудагина. Нархашам 115 ҳазор сомон фусиам, мошин боз савдо мешавад, бародаро. Марҳамат. Номери телефонтонро гӯед. 92 794 40 00 07 40 07, бародаро. Харидор бошад, ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Нишон шумо? Мани? Хундай Грандио, бародаро. Солаш айна? 2015, мотораш ду, бародаро. Хушро нигоҳ кунед. Дута дара без ключҳои дасту, бародаро. Шор электропакет, мультирул, коробка автомат, салонош кожа, бародаро. Старт стоп. Сиденош лифт. Нархашам пулак ойна. Инам 115 ҳазор, бародаро. Марҳамат. Рақамҳои телефон барои маълумот. Номери гав зиндако? 794 40 07, бародаро. 92 кити. Харидоро бошад, занг мезанед. Ҳардушам нархаш 115 ҳазор. Ин Санта-Фе ки? Ин шумо? Чанд фута синда? 180 та. Солаш. Сола 2016, моторай дуйдуми? Дуйду дизел, бародаро. Мошин вагони ҳозир фуромдига ино. Дута дара без ключҳои дасту, бародаро, чор электропакет, мультирул, коробка автомат, салонош кожаный салон, бародаро. Панорама, старт стоп, пробегаш 301 ҳазор будааст. Сиденош лифт, памяти сидени. Нархи 180 ҳазор сомон фурӯшам, мошин боз савдо мешавад, бародаро. Рақами телефон барои маълумот 92 748 88 87. Харидор бошад, ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. Бародаро, як дига Хундай Санта Фе. Соли 2014, мотораи 2.2 дизел, бародаро. Ин ягонта бензини шави? Бензини. Дизел даст. Нархаш чанд пул не? 155 як дурун нишон метем, бародаро, хушро нигоҳ кунед. Дута дарай без ключҳои дасту, бародаро. Чор электропакет, мультирул, коробка автомат, салонаш кожаный салон, бародаро. Монитор, старт стоп, сиденье лифт, память сидений. Мише, бародаро. Мошинаи вагоне. Не, сафедаш чанд солаш? Соли 2014, мотораи 2.2 дизел, бародаро. Дута дара без ключҳои дасту. Чор электропакет, мультирул, коробка автомат, салонош кожаный салон, бародаро. Обогрев, охлаждение сидений ҳаст, старт стоп. Боши ҳаст инҷа. Сиденош лифт, память сидений, бародаро. Ина нарха шампу 165 ҳазор сомон, бародаро, марҳамат. Ин инаш чи? Соли 2015, соли 2015, бародаро. Мотораи 2.2. Бай Санта Фе. Дурун ҷинҷон метем, бародаро, хуш шуро нигоҳ кунед. Наволати салон, бародаро, чор электропакет, мультирул, коробка автомат, салонош кожаный салон, бародаро. Обогрев сидений, старт стоп, монитор, сиденош лифт, память сидений. İşte. Ина нарха шампу? 170. 170 000 сомон гуфтасиам, мошин боз савдо мешавад, бародаро. Рақамҳои телефон барои маълумот: 92 48 748 88 88 87. Харидоро бошад, ба ин номеро занг мезанед. Инами чорта Сантафе, бародаро, ҳамаша як одам фурӯшӣ. Баъзеро занг зан гиред.